Mercedes-Benz очки соли барориш 2001. Мани намуди бернаи мошин дӯстон, комплектасияш элеганс. Мани намуд аз кафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, менеҷер CD плеер дорад, дутта сидениҳои пеша багрев сидени, сентр замок, пробегаш 268 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин, сидениҳош лахтагин, боз сидениҳо лифт дӯстон. Мани ҳолати салони қафои мошин. бисёр дар як ҳолати хуб. мотор 2 компрессор дӯстон, сӯзишвориш бензин. расход чанде? расходаш 10 литр 12 литр ва 100 километр мегардад. мошин чӣ хеле ки дида истодед, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи мошин 90 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 39 0060. Opel Bechke соли барориш 96. мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. комплектасияш комфорт. мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 ойначаҳои пешаш электроника, 2 электропакет дорад, коробкаш механика, менеҷер CD плеер дорад. пробег 228 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин, мани ҳолати салони қафои мошин. аввали сидениҳо рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. мотор 1.6 простой, сӯзишвориш бензин, а? расход чанде? расходу ченкадагин не. расход 7-8 мешад, я. 7 литр 8 литр ва 100 километр мегардад дӯстон. ҳуҷҷатош 1 солина мебошад. нархи мошин 30 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 839 77 00. сешка элеганс соли барориш 95 дӯстон. мани намуди бернаи мошин. намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, менеҷер CD плеер дорад, сентр замок, пробег 338 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин, салонош лахтагин дӯстон. мани ҳолати салони қафои мошин. бисёр дар як ҳолати хуб. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 1.8, сӯзишвориш газ бензин, гази евро 4. расход чанде? расходаш 10 газкиди тақрибан 85 километр мегардад дӯстон. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 55 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 955 50 00. Opel Astra G соли барориш 2003. комплектасияш Enjoy дӯстон. мани намуди бернаи мошин. мани намуд аз қафои мошин. мани ду паҳроникҳои қафо, боз инҷа задни камера зада мондагӣ. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, ойначаҳош электроника, коробкаш механик, менеҷер USB плеер дорад, пробег 156 000 километр пробег. мультирол дӯстон. сидениҳош лахтагин,
ҳаволи сидениҳо ва рехи рӯйкашҳои замонави кишидагӣ. ва ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 екатек сӯзишвориш бензин. расход чанде? расход бензинки 10 та. расход 10 литр кизи 100 километр мегардад дӯстони азиз. ин ҳолати мотори мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи мошин 57000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 758 88 83. сечка элеганс соли барориш 95 дӯстон. манин намуди берунаи мошин. манин намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. чӣ хеле ки гуфтем дӯстон, дар наворҳо чӣ қадар зиёдтар лайк шавад, ҳамин қадар пешравии кори мо хубтар мешавад. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, 2 сидениҳои пеш обогрев сидени, инҷа магнитофон дорад, сентр замок, пробег 173000 километр пробег дӯстон. ин ҳолати салони мошин, сидениҳош лахтагин. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 сӯзишвориш газ бензин, гази евро 4. расход чанде? расходаш 10 та газ киди тақрибан 85-90 километр мегардад дӯстон. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 60000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 770 77 67. зафира б соли барориш 2008. ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, ойначаҳои пешаш электроника, коробкаш автомат робот дӯстон. инҷа CD плеер дорад, 2 сидениҳои пеш обогрев сидени, сентр замок, мультирол, рӯлош лифт, пробег 231000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин, сидениҳош лахтагин дӯстон. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 екатек сӯзишвориш газ бензин, гази евро 4. расход чанде? газ киди 10 та чанде мегардад? номаълум гусасиям. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 60000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 722 86 00 722 86 00.